дуруд бар шумо. шояд ҳамаи мо шумо як орзуи хурдакак дар диламон дошта бошем ба монанди оне ки ягон суперсила дошта бошем, яъне тавоноии фавқулода. шояд касе хоста бошад ки парвоз карда тавонад ва шояд касе дигар бихоҳад ки аз девори бетонӣ бигзорад. ва аз ҳама фикри аҷибаш он аст ки шояд касе хоста бошад ки невидим кашав, яъне ба мисли ҳамешагӣ худро аз назари мардум махфӣ нигоҳ дораду ба корҳое ки орзу мекунад расанад. агарчи ин чизҳое ки мо номбар кардем дар филмҳои фантастикӣ ва достонҳо дида мешавад, аммо ба ҳар ҳол дар ҷаҳон одамҳое ҳастанд ва зиндагонӣ мекунанд ки тавонаҳои фавқулодае доранд. аз марде ки меъдааш шабеҳи об кор мекунад, то духтари русе ки ба мисли одамҳои иксе ки дар филм ҳаст, бо чашмонаш дохили инсонҳоро мебинад. ва дар охири навор мо ба шумо зани амрикоиро нишон медиҳем ки дар чеҳраи ӯ тилло мерӯяд, чизе ки шояд аслан касе онро бовар накунад. ҳатман то поёни барнома моро ҳамроҳӣ кунед, канали мо да обуна шуда зангlaро пахш кунед, як лайки дигар ва мо наворро оғоз мекунем. рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди нека. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. барномаи худро аз аввалин видео сайр мекунем. қаҳрамони ин видео марди бо номи Дексон мебошад. ҳамаи мо медонем ки барои дуруст кор кардани бадани инсон ҳаддиақал 2 литр бадан ба об ниёз дорад. аммо бо ҳастанд одамое ки он қадар алоқа ба об надоранд ва ҳамин 2 литр ҳам наменӯшанд. аммо шумо ба қаҳрамони видеои мо тамошо кунед. ӯ то дараҷаи обро чунон бисёр менӯшад ки баъдан боз метавонад ӯро аз худ берун созад, албатта ба шакли ғайриоддӣ ва одамо инро дида дар шок меафтанд ва меъдааш ба монанди баки ов амал мекунад. ман намедонам чӣ гуна мешавад ки овро фурӯ бурд бо гашта баровард, он ҳам бошад бо ин соф ва тозагӣ. одаме агар надонад ки ин об аз дохили ӯ баромадааст, ӯро мешавад ки гирӣ ҷӯшонӣ ва бинӯшӣ. албатта ба ин фикри ман ягон кас розӣ намешавад. ба ҳар ҳол дар комментария нависед ки чӣ гуна ин мумкин аст. як чизи муҳимро бояд қайд намоям ки шояд боваратон нашавад, ҳар боре ки ӯ об менӯшад, Дексон яъне ҳамин мард 4 литр обро дар як нӯшидан менӯшад. баъди таҳқиқоти илмӣ ва тиббӣ донишмандон ба як хулосае омаданд ки меъдаи Дексон аз одамони оддӣ 4 маротиба калонтар аст. аммо аз ҳама аҷибаш он аст ки чӣ гуна меъдаи ӯ обро ба берун тела мекунад, вақте ки дар навор мебинем ҳеҷ қувваи ғайриоддиеро дар бадани ӯ ҳис намекунем. чӣ гуна ки дар навор мебинем ӯ ором асту ва намоишашро фавқулода ва ба ғайриоддӣ намоиш дода истодааст. скептикҳо мегӯянд ки дар ин бора, яъне дар ин мавзӯъ бениҳоят зиёд машқ кардааст ва худро ба ин одат кунодааст ки дигар ба ӯ ҳеҷ мушкиле надорад ва ҳаргоҳе ки хоҳад ин амалашро бе ягон мушкилӣ амалӣ месозад. ва ҳоло шуморо дар навори навбатӣ бо ҳунарманде шинос мекунем ки ҳофизаи қавитарини дунёро дорад. Стефан, ҳунарманди аҳли Лондон, ба хотири тавониҳои шигифтангезаш дар нақошӣ машҳур аст. ӯ метавонад ки аз болои шаҳр як бор бо тавассути чархбол бигардад ва тамоми шакли ҳамон шаҳрро аз боло дар ҳофизааш қавӣ мустаҳкам бигирад ва онро тасвир кунад дар рӯи қоғаз. дар 3 сола, яъне дар гузашта, ӯ ба бемории аутизм гирифтор шуда буд. баъдан дар як мадрасаи хусусӣ дар Лондон ширкат кард ки истеъдоди вай барои нақоширо дуруст ба роҳ монд. Стефан дар мактаб сокит буд ва дӯст надошт ки қати касе ҳарф занад ва бо касе бозӣ кунад. вале равоншиносони инглисӣ ба зудӣ мутаваҷҷеҳ шуданд ки ӯ бо шакли дигар, яъне бо стили худаш, бо дунёи бегуна, яъне бо атрофиёнаш тавассути нақошиаш дар робита барояд. дар соли 2005 мелодӣ ӯ ним соат дар чархбол болои Токиоро дав зад ва ҳар он чизеро ки ӯ дар хотирааш гирифта буд, тӯли 7 рӯз дар рӯи қоғаз тавонист ки ӯро нақошӣ кунад, яъне ҳамон чизеро ки дида буд. 7 рӯз кашид ҳамон расме ки ӯ дар рӯи ин қоғази 16 метрае ки шумо мебинед нақошӣ кард ва одамҳоро бо ин кораш маҷбур кард ки ба ҳайрат фурӯ раванд. оё шумо медонед ки куршапаракон чӣ гуна дар шаб ҳаракат мекунанд, ё ин ки ҳамин мушҳои парранда? ин паррандагон аз инъикоси садо истифода мекунанд. ба он нигоҳ накарда ки онҳоро куршапарак мегӯянд, ба ҳар ҳол боз дар шаб хуб ҳаракат мекунанд. ҳаматарафа онҳо аз садо истифода мебаранд то маҳалли ғазояшонро пайдо кунанд. куршапаракон як намуд тавоноии махсусе доранд ки яъне садоҳо ва эҷодиётеро мешунаванд ки одами оддӣ, яъне тамоми одамҳо тавоноии шунавои он садоҳоро надоранд. аз ҳамин сабаб онҳо садоҳоро чунон нозуку ба шакли лозима ба худ мешунаванд ки ҳис мекунанд ки дар куҷо монеъ аст, дар куҷо нест ва дар куҷо ғазо аст, дар куҷо об ҳаст. агар шумо фикр кунед ки биноҳие ки дуруни инсона дида мешавад танҳо одамҳои X, яъне дар филмҳо доранд, шумо хато мекунед. дар дунё ҳаст духтараке ки дуруни инсонро тамошо кунад ва бигӯяд ки ӯ чӣ гуна инсон аст. ин албатта ба ману шумо ғайриоддӣ ба назар мерасад, аммо чӣ тавр ин ба ӯ муяссар мегардад, мо дар ин навор мефаҳмем. каме сабр кунед. духтараки русиеро ки ҳозир шумо мебинед, ки номаш Наталья мебошад, аз тавоноии аҷибе ки дар боло қайд кардем бархурдор аст. ӯ метавонад бо чашмони худ ба даруни бемор нигоҳ кунад ва мушкилашро ба ӯ
бигӯяд. Ягона кореро ки ӯ анҷом медиҳад, ӯ бениҳоят диққати зиёд ба инсон мекунаду халос. Дар соли 2004 мелодӣ ин духтари русӣ бо даъвати барномаҳои инглисӣ ба Лондон сафар кард. Ӯ дар барномаи пахши мустақим тавониашро ба намоиш гузошт. Наталья таҷрибаеро амалан ба намоиш гузошт ки дар он ҷо барномаи рӯзноманигоре ки дар садамаи нақлиётӣ бо шиддат зарар дида буд мебинад ва ба ӯ мегӯяд ва бе ягон хатогӣ тамоми устухонҳои шикастаашро ба ӯ нақл мекунад. ва ҳоло ба шумо занеро бо номи Кэти ки аҳли Флоридаи Амрико мебошад шинос мекунем. Чӣ гуне ки дар аввали видео ваъда карда будем, ин зан тавоноии хеле аҷибе дорад ва ӯ аз баданаш тилло ҳосил мекунад. Чӣ гуна? ҳозир шумо мефаҳмед. ӯ аз тавониҳои бениҳоят зиёд бархурдор буд. Яке аз онҳо ин буд ки аз баданаш тилло хориҷ мекард. Тавонои дигараш ин буд ки ӯ забонҳои дигари бегунаҳоро низ медонист ва бо онҳо гап мезад озодона. Вале аз ҳама тавонои муҳимаш онҳо нестанд. Ин аст ки ӯ баданаш тилло ҳосил мекард. аз соли 1986 милодӣ аз қисматҳои мухталифи бадани Кэти тилло рушд мекард ва чӣ гуне ки худаш қайд кардааст, ин кор бо ӯ садҳо маротиба иттифоқ уфтодааст. Аммо воқеият чӣ гуне ки мегӯянд тамоман чизи дигаре буд. мутаассифона маводе ки рӯи бадани Кэти дида мешуд шабоҳате ба тилло дошт, на худи ӯ тилло буд. бале дар рӯи баданаш оҳан ва металл рушд мекард. 20%-аш оҳанҳои ранга ва 80%-аш мед буд. Аммо дигарон боз ба он фикр ҳастанд ки ӯ ба чашми мардум хоб мепошид, яъне дурӯғ мегуфт, гӯё ки аз бадани ӯ тилло рушд мекард ва бо ин таҳриқ тиллоҳои дуздиро ба фурӯш мегузоштанд, ба хотире ки аз тарафи қонун ба онҳо ягон мушкилӣ нашавад. дар асл ӯ зани фурӯтан ва бениҳоят зиндагии комилан оддиеро ба монанди дигар мардумон дошт.